салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали оилавии мо. Умедворам ки ҳамаи шумо сеҳат саломат ҳастед. Мо имрӯз ана ҳамаашро гузаронда шудам бо ёрдами миасрубка. намак андохтам, якундега мева дорам ва 15-20 минут бо алоби паст меҷӯшонам дӯстон. раҳмат ки то охири видео бо мо будед. дастгирӣ карданро фаромӯш накунед дӯстон. боқӣ дар амони аллоҳ бошед. худованд ёру мададкоритон. то видеоҳои оянда. Хватит.